Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд теъдоди гирифторон ба бемории гепатити гелиотропӣ дар ноҳияи Ишкошим аз марзи 40 нафар ҳам гузашт. Як манбаъ дар шифохонаи марказии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон рӯзи 18 феврал ба радиозудӣ гуфт, ки дар ин шифохона токунун 44 нафар бо аломатҳои бемории бистарӣ ҳастанд ва 16 нафари онҳоро кӯдакон ташкил медиҳанд. Ҳамаи онҳо зери назорати табибон қарор доранд ва муолиҷа мегиранд. Умедворем вазъашон беҳтар мешавад, гуфт ҳамсӯҳбати радиоозодӣ. Ба гуфтаи мусоҳиби радиоозодӣ рӯзи 3 феврал ҳам аъзои як хонаводаро бо аломатҳои ҳамин беморӣ ба шифохона оварданд. То чанд рӯзи пеш мақомоти расмӣ мегуфтанд теъдоди гирифторони гепатити гелиотропӣ 39 нафар аст. Бемории варами ҷигар ва ё гепатити гелиотроп соли 1992 дар замонаи авҷи ҷанги дохилӣ дар ҷануби Тоҷикистон ва бахусус ноҳияи Фархор хуруҷ кард. Дар он замон бештар аз 8000 нафар дар ин ноҳия заҳролуд шуданд ва на камтар аз 500 нафари онҳо вафот карданд. Аввалин хонаводае ки ҷабри истеъмоли орди олударо кашид хонаводаи омӯзгор аз деҳаи Питуб Қурбонбек Қурбонбеков буд, ки 5 узви оилааш баъди истеъмоли орд бемор шуданд ва писари 11-солааш вафот кард. Баъди гирифтории 5 сокини деҳаи Питуби ноҳияи Ишкошим ба бемории гепатити гелиотропӣ дар моҳи январ вазорати тандурустӣ ба Бадахшон гурӯҳи мутахассисонро фиристод ва онҳо маълум карданд, ки сокинони деҳаи Питуб орди гандумеро истеъмол намуданд, ки дар таркибаш тухми рустании заҳрноки гелиотропро дорад. Баъди маълум шудани сарчашмаи беморӣ, раиси вилояти Бадахшон амр додааст, ки орд ва гандуми олуда ба тухми гелиотропро аз мардум ҷамъ карда бигиранд ва ба онҳо бо маводи ғизоӣ кӯмак кунанд. Мақомоти расмӣ мегӯянд орди олуда ба тухми рустании гелиотропро Шавкат Раҳматов, сокини рӯстои Туғгози ноҳияи Ишкошим, аз ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ оварда дар ин ҷо фурӯхтааст. Олимхон Маҳмудов, сартабиби санитарӣ ва эпидемиологии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ дар суҳбат ба радиозудӣ гуфт, ки онҳо аз ин ҳодиса огаҳӣ доранд. Ба қавли ӯ, соҳибкори ишкошимӣ дар кӯҳи Хуҷамумин гандум мекорад ва 5 дона гандумро гирифта барои фурӯш ба Ишкошим мебарад. Табиби тоҷик гуфт, рустании гелиотроп дар гандумзорҳо мерӯяд ва онҳо дар байни мардум таблиғот мебаранд, ки ҳеҷ гоҳ гандуми олуда ба гелиотропро орд карда нахӯранд. ӯ ба радиоозодӣ тухми гелиотропро нишон дод ва гуфт, ки ҳамин тухмиро ба сокинон нишон дода ба онҳо мефаҳмонанд, ки гандумашонро аз он комилан пок кунанд. Ба гуфтаи ӯ, дар ноҳияи Ҳамадонӣ токунун ҳеҷ касе бо аломатҳои бемории варами ҷигар ва ё гепатити гелиотропӣ бистарӣ нашудааст. Мақомоти вилояти Бадахшон мегӯянд, ки ҳоло сокинони ҷамоати деҳоти Питуб ва атрофи он зери назорати табибону мутахассисон қарор доранд, то дар сурати зоҳир шудани аломатҳои беморӣ зуд ба муолиҷа фаро гирифта шаванд.